раиси тозатаини шаҳри Турсунзода Акрамзода Парвиз Акрам нахустин вохӯрии хешро бо фаъолони ҷамоати деҳоти Қаратоғ доир сохт. Нахуст раиси шаҳр дар якҷоягӣ бо намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бо фаъолияти кормандон ва шароити кории ҷамоати деҳоти Қаратоғ ошноӣ пайдо намуд. Дар ин раванд иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Турсунзода ба масъалаи қабули саривақтии муроҷиати шаҳрвандон таваҷҷӯҳ намуда, иброз дошт ки дастгоҳи раиси ҷамоатро зарур аст тамоми арзу шикоятҳои сокинонро саривақт қабул ва баррасӣ намоянд, ҳамзамон бештар бо аҳолӣ дар иртибот бошанд. зимни боздид роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ аз тамоми утоқҳои кории деҳоти Қаратоғ дидан намуда бо кормандони ҷамоат аз наздик суҳбати самимӣ доир сохтанд. зиминан аз масъулин даъват ба амал оварда шуд то ки дар самти татбиқи амалии дастуру супоришҳои роҳбарияти олии ҳукумати кишвар ҳиссагузор бошанд. баъдан дар назди идораи ҷамоати деҳоти Қаратоғ мулоқоти иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Турсунзода Акрамзода Парвиз Акрам бо фаъолон, қодимони дин, раисони маҳаллаҳо ва роҳбарони муассисаҳои иҷтимоӣ баргузор шуд. суҳбати озод бо теъдоди ками фаъолон зери фазои кушод ва риояи масофаи суҳбат доир гардид. аз ҷониби раис таъкид гардид ки вазифаи ҳар як хизматчии давлатӣ содиқона ба халқу ватан хизмат намудан буда, масъулини дастгоҳи ҷамоати деҳотро мебояд ба ин масъала мароқи ҷиддӣ зоҳир намоянд. яке аз масъалаҳои муҳим ва саривақтие ки дар ин мулоқот мавриди баррасӣ қарор гирифт, ин вусъат бахшидан ба корҳои ободонию зебогардонӣ ва созандагӣ буд. обод кардани пеш аз ҳама девори гирду атрофи хонаи худамон, баъд кӯчамон, баъд маҳалламон, баъд деҳамон, баъд ҷамоатмон. дар маҷмӯъ чӣ мешавад? дар маҷмӯъ кишвар обод мешавад. ман боварии комил дорам ки мардуми шарафманди шаҳри Турсунзода, хусус мардуми ҷамоати деҳоти Қаратоғ бениҳоят мардуми бисёр базавқ ҳастанд, мардуме ҳастанд ки барои давлату ҳукумат ва дар сиёсати роҳбарияти давлат содиқ ҳастанд. дар якҷоягӣ сиёсати роҳбари давлата дар маҳал амалӣ мегардонем, пиёда мегардонем. ҳамчунин дар вохӯрӣ ба идомаи корҳои саҳроӣ, истифодаи босамари заминҳои корам ва гирифтани на камтар аз 2 ҳосил, баланд бардоштани маърифати беҳдоштӣ дар маҳал, риояи ҳатмии тавсияи духтурон ҷиҳати пешгирии панҷшавии бемории коронавирус ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз таваҷҷӯҳи хоса равона гардид. инчунин Акрамзода Парвиз Акрам аз ҳозирин даъват ба амал овард ки дар ҷамоати деҳоти Қаратоғ ҷиҳати сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ба корҳои созанда вусъат дода шавад. дар ин замина вохӯрии иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Турсунзода Акрамзода Парвиз дар дигар ҷамоатҳои деҳот низ баргузор карда мешавад.